Мудири кулли Созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид Тсю Донгю ва ҳайати ҳамроҳонаш давоми 3 рӯз дар шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат ва Ҳисор бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, парвариши моҳӣ, гӯсфанди зоти ҳисорӣ, таҷрибаи боғдорӣ ва раванди омодакунии мутахассисон барои соҳаи кишоварзӣ шинос шуданд. Дар шаҳри Душанбе ҳайати бонуфузи Созмони Милали Муттаҳид ба маҳсулоти истеҳсолнамудаи Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Мармарӣ» ва Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Акома» баҳои баланд доданд. Татбиқи имтиёзҳо, ҷалби сармоя, ворид намудани технологияи муосир ба таъсиси иншооти таъиноташ гуногуни истеҳсолкунандаи маҳсулоти ивазкунандаи воридот мусоидат намуд. Аз ҷониби дигар, дар шароити зиёдшавии талабот ба маводи ғизоӣ ин беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои қонеъ гардонидани талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти истеҳсоли худии дорои сифати баланд. Ҳоло дар Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Акома» асосан аз ҳисоби имкониятҳои табиӣ истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ бо сифат зиёд гардонида мешавад. Аз ҷумла намудҳои нав аз кутос дар «Акома» писанди мизоҷон шудааст. Дар кохи Наврӯз ҳайати Созмони Милали Муттаҳид бо намунаи ободгарию шаҳрсозии миллати тоҷик дар тӯли таърих шинос шуданд. Бунёди ин кохи муҳташам дастоварди истиқлоли давлатӣ буда, диққати ҳар фардро ба дунёи зебои офарандагӣ ва зебоипарастӣ мебарад. Ин кохи муҳташам собитгари он аст, ки таъриху тамаддуни миллат омӯзандаю пурифтихор аст. Фарҳанги оламгир, хӯришу таомҳои гуногун, гиёҳҳои шифобахши табиӣ ва имкониятҳои сайёҳӣ ҳамчун намунаи асосии маданияти омӯзанда дар шаҳри Ваҳдат муаррифӣ гардид. Дастгирии намояндагони бахши хусусӣ ба истифодаи пурраи имкониятҳои табиии дараи Ромит барои истеҳсоли моҳӣ мусоидат намудааст. Ҳамчунин хоҷагиҳои моҳипарварии шаҳри Ваҳдат дар ин рӯз дастовардҳои худро муаррифӣ карданд. Аз 2082 тонна дар соли 2018 ба 5461 тонна баробар шудани истеҳсоли моҳӣ дар Тоҷикистон мисоли асосии рушди ин самти кишоварзӣ дар солҳои охир маҳсуб меёбад. Таваҷҷӯҳи ҳозиринро истеҳсоли моҳӣ бо сифату дорои таъми лазиз ва имкониятҳои васеи табиии Тоҷикистон ҷалб намуд. Ин намунаи гӯсфанди зоти ҳисорӣ аст, ки ба мудири кулли Созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид ва ҳайати ҳамроҳонаш дар дараи Алмосӣ муаррифӣ карда шуд. Ин зот дар натиҷаи фаъолияти якҷояи олимону чорводорони тоҷик дар тӯли таърих то имрӯз офарида шуда, имрӯз дар дигар давлатҳо ба он ҳамчун намунаи асосӣ барои баланд бардоштани маҳсулнокии чорво таваҷҷӯҳ карда мешавад. Ҳоло дар Тоҷикистон тақрибан 3 миллион сар гӯсфанди зоти ҳисорӣ парвариш меёбад, ки аз ин 140 ҳазор сараш ба шаҳри Ҳисор рост меояд. Қӯчқорҳои якунимсола ва 2 сола дар инҷа мо нишон додем, ки мардуми дунё бинанд, ки халқи тоҷик ҳамин дастоварди беҳтарини халқи тоҷика мо дар инҷа нишон додем. Имрӯз халқи тоҷик, мардуми тоҷик ҳамин гӯсфанди ҳисория ана маъруфӣ кардааст, ба ҳамин хотир ки ин вазни зиндаи мутлақ дорад. Дар ҷаҳон ин вазн дар ҷаҳон нест. Зудрасӣ барраҳои ҳамисола таваллуд мешудагӣ дар чарогоҳи аз ҳама камтарин 320 грамм, чарогоҳҳои беҳтаринда 470 грамм вазн мегиранд. Агар ина дар муддати дар як рӯз, дар муддати агар 6 моҳ гирем, агар то 65-70 килограмм вазн мегиранд. Пош баланд мешавад, гарданаш дароз мешавад, баландишам баланд мешавад гӯсфанди зоти ҳисорӣ. Гӯсфанди зоти ҳисорӣ яке аз беҳтарин гӯсфандҳо дар дунё шумурда мешавад. Яксола то 2 сола то 200, 220 кило, 230 кило вазн мегирад. Муаррифии имкониятҳои чорводорӣ, боғдорӣ, истеҳсоли маҳсулоти чорво, таому хӯришҳои гуногуни аз гиёҳҳои шифобахши баҳорӣ пешниҳод шуда писанди ҳозирин гардид. Намунаи меҳмоннавозии миллати тоҷик аз қадим то имрӯз собитгари миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддун будани тоҷикон аст. I'm so delighted to come to official visit to Tajikistan. Тоҷикистон барои мо як шарики дарозмуддат мебошад. Мо солиёни зиёд ки ҳамкории пурсамар дорем ва барои ман вақти сафари нахустинам ба Тоҷикистон омадан, ин сафари ман хеле барои ман хотирмон хоҳад буд. Сафари мо ки доштем, вохӯрие ки барпо намудем, маълум мегардад, ки аз нуқтаи назари рушди кишоварзӣ хеле ба таври ҳозиразамон рушд карда истодааст, имконоти хеле бузурге мавҷуд аст. Ва дар ҳамин мавзеъ вақте мо омадем, аз ҳамон навъи зоти ҳисорӣ ба мо, яъне, шиносоӣ пайдо кардем. Ман ҳамчун олими ин соҳа фикр мекардам, ки бисёр маълумот дорам, лекин дар бобати ана ҳамин зот ман бори нахуст аст, ки ин қадар зоти калони чорворо, гӯсфанди калонро, бузургро мебинам. Дар бобати зоти навъи ҳисории гӯсфанд гуфтанӣ ҳастам, ки Он ҳаҷми гӯсфанд, ман бори нахуст аст, ки ин қадар гӯсфанди муҳташам, ин қадар гӯсфанди бузургро мебинам. Ва инчунин дар бобати сифату ширинӣ ва таъми худи анамин ангури тоифӣ, ки ба ман муаррифӣ намуданд, ки таърихи чанд ҳазорсола дорад, хеле ва хеле барои ман як чизи нав буд ва хеле аз он таассуроти зиёд бардоштам. Боғдорӣ аз дигар самтҳои асосию афзалиятнок дар шаҳри Ҳисор маҳсуб ёфта, Дараи Алмосӣ яке аз таъминкунандагони асосии бозори истеъмолӣ бо ангури тоифӣ дорои таъми лазиз маҳсуб меёбад. Бо ранги хос ва таъм ангури ин мавзеъ бартарӣ дорад. Мувофиқ ба шароити иқлим ба роҳ мондани раванди парвариш имрӯз ангурпарвариро ба яке аз самтҳои сердаромад табдил додааст. Аз 6 содиқ то 15 тонн ангура гирифтан мумкин аст. Ангури ба сифати хуб мебошад, ангури зимистона аст, ангури тоифӣ. Зимистон то баҳора нигоҳ медорем ангури. Хоҷагии мо 50 содиқ боғи ангур дорем, ангури тоифӣ, ки меҳнат кардан дар кор, бемеҳнат ангур намешавад. Ҳайати Созмони Милали Муттаҳид бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли техникаҳои кишоварзӣ ва таҷрибаи парвариши сабзавот дар шароити гармхона шинос шуданд. Дар давраи дигаргуншавии иқлим ва ба миён омадани талабот барои мутобиқ гардонии раванди парвариш ба ҳолати имрӯзаи иқлим, чунин таҷриба дар Тоҷикистон намуна баҳогузорӣ шуд. Ҳайати Созмони Милали Муттаҳид дар Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон бо намунаи таҷрибаи амалии парвариши сабзавот дар шароити гармхона, дастовардҳои илм дар солҳои истиқлоли давлатӣ ва таърихи муассиса дар осорхона шинос шуданд. Дар ҳамин рӯз иқдоми Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти қабул ва татбиқи Барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2040 намунаю шоиста баҳогузорӣ шуд. Зимни мулоқот бо олимону донишҷӯёни Донишгоҳи аграрӣ таҷрибаи Тоҷикистон дар самти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо назардошти шароити дигаргуншавии иқлим, парвариши чорво, фароҳам будани шароит барои таълиму тарбияи мутахассисони ҷавон ва таҳкими фаъолияти намояндагони илму истеҳсолот муфид арзёбӣ шуд. Дар шароити имрӯзаи иқлим таҳкими робита байни илму истеҳсолот беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои афзун гардонидани дастовардҳои кишоварзӣ ва расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ.